салому дуруди бепоён ба он нафароне ки пайваста канали моро пайгирӣ мекунанд, наворҳои моро тамошо мекунанд ва дар шарҳи навор ва қайдҳои мо фикру назарҳои хешро бидуни таъхир менависанд. ва чӣ тавре ки аз ковери навор маълум аст, навори навбатиро мо ба поси хотири қории зиндаёд абдулбосит мебахшем. аз ин рӯ бо қории маъруфи тоҷик қори шамшод дар робита ба ин мавзӯъ мусоҳибае анҷом додем ва фикру андешаҳои эшонро дар мавриди қори абдулбосит, дар мавриди қироат, дар мавриди мактабҳои қироат дар тоҷикистон гирифтем ки инак манзури шумо мегардад. шумо ҳамчун қорӣ нахустин маротиба кай дар бораи қори абдулбосит шунидед ва чӣ таассурот доштед? ташаккури зиёд. салом ва дуруди бепоён ба ҳама бинандагои шабакаи шумо ва он нафароне ки доим пайгирӣ мекунанд наворҳои нави шуморо. рости дар солҳои овони кӯдакӣ азбаски усулу услуби ин хонандаи қуръон ки яке аз устозои тамоми қориҳои машҳури бигим шинохтаи дунё ҳастанд, аз ҷумла нафароне ки бисёр дар самти қуръон дар ҷоҳои мо шинохта ҳастанд, аз ҳамон овони кӯдакӣ як хотироте ё чанд хотироте дар зеҳни мо ҳаст ки мардум ба ҳар як паҳлӯ ба касе тақлид мекарданд, ба ҳар як вазифаву ба ҳар як илму ба ҳар як дониш ба касе тақлид мекарданд. аз ҷумла аксари қориҳои мо ҳам хонандаҳои қуръон ҳам ба ин шахсияти бисёр мӯътабару бузург тақлид мекарданд. дар овони хурдӣ ки мо бача будем, ҳанӯзам хурд будем, баъзе қиссаҳову воқеаҳои ин шахсияти мӯътабарро мешунидем. завқу шавқи ҳифзи қуръон, завқу шавқи хондани қуръон дар дили мо зиёд мешуд. ҳатто агарчи ин суханҳо асос надошт, агарчи ин суханҳо факту далел надошт, аммо аз дӯстдорӣ ё аз фарти муҳаббати мардум ҳар хел қиссаву воқеа дар рости устод марҳум абдулбосит гуфта мешуд. ва яке аз ин гуфтаҳо ҳамин буд ки эшон имоми ҳарамайн буданд ё имоми ҳарам буданд. агарчи мо дар пештар гуфтем ин гапҳо ҳеҷ аслу асос надоштанд, аммо аз шефтаву аз фарти муҳаббат мардум ҳар як қиссаи хуб мегуфтанд, асос дошт ё надошт, дар рости мардак мегуфтанд. ва гӯё ҳамин хел буд ки эшон имоми ҳарам буданд ва ҳар субҳ 7 бор атрофи даври берунии дарвозаи Маккаи Мукаррама медавиданд ва ба хотире ки нафас ва роҳи нафас ва ҳамон тӯлонӣ хондани ояҳо ба як нафас барошон муяссар гардад. ҳамин хел гуфтаниҳо ҳам буд ки устод шейх абдулбосит баъд аз намози субҳ дар ҳарам 7 бор аз девори берунии ҳарам медавиданд. мо ин чизоро вақте мешунидем ба завқ меомадем ки барои нигоҳ доштани саломатии бигем ҳамон роҳи нафас ва овоза бардавом хондан ё тӯлонӣ кашидан эшон ҳам хеле кӯшишҳову талошҳо доштанд. ва дар овони хурдие ки мо бисёр завқманд мешудем, бисёр кӯшиш мекардем монанд кунем.
کوشش میکردیم در حالت خواندن به ایشان تقلید کنیم. استاد عبدالباسط یک ستاره درخشان جهان اسلامی است که واقعا تمام نغمه سرایی و تمام خوش آوازی و تمام عنصر و خوانش های زیبای قرآنی محض در دوران همین شخصیت به رواج و پیش رفته بودند. یعنی اساس گذاشتگی برای تلاوت زیبا و مشهور ساختن در بین جامعه استاد شیخ عبدالباسط بودند، یکی از اونا. و هر سوره‌ای که می‌خواندن از قرآن، اگر در یک محفل می‌خواندن، محفل دیگر چون دعوت می‌شدن و در او جمع می‌خواندن، هر یک سوره می‌خواندگی مخصوص آهنگ خودش داشت، هیچ وقت عوض نمی‌کرد. فرض کردین سوره ضحی را در محفل ما می‌خواندن، محفل دیگر می‌رفتن یکی خواهش می‌شد از سوره ضحی به همون متن و به همون آهنگ می‌خواندن. هر یک سوره را آهنگ مخصوص خودشون گذاشته بودن. استاد عبدالباسط خدا رحمت کنه ایشان، هر یک سوره‌ای که مردم میشنیدن آهنگ و آوازی مخصوص خودشون گذاشته بودن که هیچ وقت دیگر خیلی سروده یا خوانده نمیشه یا قرائت کرده نمیشه. این یکی از برتری های استاد عبدالباسط محسوب می‌یابد. یکی از صنعتی بلندی این شخصیت محسوب می‌یابد. در رفتی همون کنجکاوی ها و پرسی سراغ ها با بعضی معلومات هایی بود که از زبان البته مردم همین بود که گویا استاد عبدالباسط قبل از قاری قرآن شدنشان به زندان افتاده باشند و در زندان قرآن حفظ کرده باشند. یعنی آوازه ها بود البته. یا بعضی آوازه های دیگر بود که همچه پلیس کار میکردن، ناظری راه یعنی گیی کار میکردن، بازرسیده و به هر یک کار و به هر یک چیز خلاصه ایشان چی میدادن؟ نسبت میدادن. تاثیر خودی همین مکتب قاری عبدالباسط در مکاتب خودی تاجیکستان چگونه است از دیدگاه شما؟ یعنی چی تاثیر رساندگی است؟ راستی گپ، تشکر زیاد. راستی گپ، عادتا ما وقتی که دانشگاه اسلامی میخوندیم همین اهمیت زیاد برای خوش‌آوازی میکردیم. چقدر میتونستیم خوش‌آوازی میکردیم، خوش‌آوازی میخوندیم و واقعا قرآن وقتی از زبان یک کسی دیگر تلاوت میشه و خوش‌آواز است و گوش کردن او یک جاذبه و یک ذوق عجیبی دارد. این همه ما و شما میدونیم. در قرآن خواندن مهم فقط خوش‌آوازی نبوده است، بلکه اساس قرآن خواندن، اساسی بگیم پایه قرآن تلفظ شدنش، این همه چارچوبه ترتیبات قرآن. چنانه که در قرآن خداوند می‌فرماید که شما قرآن را به ترتیب و به ترتیل بخوانید، یعنی او خیلی که واقعا حرف باید صداتیت هم خیلی بخوانید. استاد عبدالباسط تجوید عالی و بسیار تلفظ حرف هایی که واقعا دشوار است، از زمره حرف ذات، از زمره حرف سین، چنان سین هم هست و سین هم هست، یعنی حرف هایی که تلفظش بسیار دشواری است. استاد شیخ عبدالباسط رحمه الله با یک اصول بسیار بلند تلاوت میکردن، حرف ها را میخوندن و ما از بس که بعضی فیته ها در آوازشان نمیشنیدیم کوشش میکردیم که همون خوش آوازیشان را دریابیم. یعنی تقلید میکردیم خوش آوازیشان، اگرچه در همه بگیم آیت طولانی زور ممکن نمیرسید،
аммо баъзе кашишҳо ё баъзе нолишҳо ё баъзе печияҳое ки дар дохили ҳамун қуръон хондан аз ишон садо медод, ҳамунҷаро ақаллан монанд кунем гуфта ҳамунҷаро бисёр машқ мекардем. ва чуноне ки шумо ҳам дар муҳосиботон ё дар ҳамун гуфтугӯҳое ки аз дигар нафарҳо оиди ин бузургвор маълумот ҷамъ кардагӣ ҳастед, баъд мо ҳам мефаҳмидем ки гӯё устод шайх абдулвосит яке аз решаҳои модаришон боша, форс ҳам будиян гуфта, ба ҳамин хотир мо и паҳлӯшам мефаҳмидем ки форс ҳасту аз ҳамин назар, аз ҳамин лиҳоз тиловата ва ё талаффузи ҳарфа, чун барои мардуми форс тамоми луғата ҳарфоша садо додан ё ҳарфҳои дигар луғатҳое ки бисёр душвор аст барои дигар мардум дуруст талаффуз кардан, барои мардуми форс осон ҳаст. аз ҳамин лиҳоз устод абдулвосит дуруст талаффуз мекардан гуфта барои мо ҳам хеле суханҳо ҳам мерасид, мегуфтанд ки ишон як ҷараёни хунишон, як паҳлӯи бигем авлодишон, хоҳ аз пушти модаришон боша, хоҳ аз падаришон форс буданд. ба ҳамин хотир ҳамин суханҳо мо мефаҳмидем. ва тақлиди аксари мардум, қориҳои шинохтаи минтақаи мо ба устод абдулвосит ҳамон сураҳое ки воқеан тиловатуш ё ки ҳамон кашишуш ё тӯлонӣ кардани ҳамон ояҳои ба ҳамдигар часпондан, ҳамон ояҳоро зуд дар маҳфилҳо вақте медидем ё ба истимоъ мерасид, ба самъи мо мерасид, дигар завқи шинаванда ҳамон завқи хонанда ҳам зиёд мешуд. буд даврону замоне ки мардум зиёдтар ба ҳамин таваҷҷӯҳ мекарданд. аммо ногуфта намонем ки на ҳама ба устод абдулвосит пайравӣ мекарданд, чӣ дар усулу услуб, чӣ дар лафзу хондан. воқеан устод абдулвосит яке аз ситораи дурахшони ҷаҳони ислом аст. арзанда аст ки барошон мавод кунӣ, арзанда аст барошон видео кунӣ, арзанда аст ки барошон мусоҳибаҳои тӯлонӣ кунӣ. аммо минтақаҳои мо, минтақаҳои мавороннар зиёдтар ба матну оҳанги қуръонхонишон ба бухорои шариф тааллуқ дошт. яъне як оҳанги асосию махсусе аст ки бовар кунед воқеан ҷигарсӯз аст, воқеан муассир ҳаст, воқеан таъсирбахш ҳаст. ва ҳамин усули бухорои шариф, тарзу тартиби хондани бухорои шариф дар байни мардуми мавороннар аз бухоро то афғонистону покистону девбанди ҳиндустон бисёр маъмулӣ буд. аксар ба ҳамин усул мехонданд қуръона. ва чун устод абдулвосит як нобиға, як навигарӣ овард, ба ҳамон хотир шинохтаи калони шуд, шинохтаи бисёр муҳиме шуд. ва дар баробари устод абдулвосит буданд устод миншовӣ буданд ва бисёр ҳофизову қориҳои мехондагӣ машҳур буданд ки ишон ҳам бисёр саҳмгузор ҳастанд. аммо дар миёни ҳамаи қориҳо устод абдулвосит як нақши муҳимш ҳаме буд ки чуноне пештар гуфтем, ҳар сурае ки мехонданд дар дигар маҳфил дигар хел намехонданд. яъне боз таъкидам бошад, таъкид мекунам ки ё хотиррасонии шумо мекунам ки устод абдулвосит ҳар як сурара оҳанги махсуси хоси худ дода буданд. ва имрӯзам агар дар ҷаҳони ислом ҷое агар қуръон хонем, мега мисли абдулвосит хондистай. агар тақлид ба абдулвосит кунем, мега мисли абдулвосит хондистай. яъне то ин андоза дар ҷаҳони қуръон, дар ҷаҳони бигем тиловати қуръон устод абдулвосит нақши муҳим дорад. ба таъсири худи ҳамин микрофон дар қироат, масалан қори абдулвосит бар он назар аст ки бояд қори ба микрофон такя накунад. такя накардан ба микрофон ё ба балангувак дуруст аст ки мақсад вақте инсон тиловати қуръон мекунад ё суруду шеър мехонад, ҳолате мешавад ки дар ҳамун миёни ҳамун базму ё ҳамун маҳфил балангувак аз кор мебурояд, дигар ҳамун
ранг шакли аслии ту бояд ҳамҷо намоён боша ки ту то чӣ андоза воқеан бе микрофону бе балангувак метавонӣ. Як хотироте дар ёди ма омад, рӯзе дар яке аз намозҳо бояд бо дастури устозо азон мегуфтем. худо раҳмат кунад устози мо бобои Мақсими ҳоҷи Исмоила ки балангувака барои мо додан, гуфтанд як азон бугӯ гуфта супориш кардам. дар ҳамун рафти хестану азон гуфтан, вақте ҳам азон мехостем гуфтан, қувваи барқ яке аз байн, чӣ ҳолати техникати аз байн хомӯш шуд. як гапи аҷиб задан, гуфтан қориҳои Қуръонхон, муаззиное ки азон меге, акнун ҳамун қадру қимати ҳазрати Билола мефаҳме ки бе балангувак вақти азон мегуфт ба гӯши ҳамаи шунавандаҳо чӣ хел ширин буд. ҳамун ҳолатҳоро як пеши рӯ биёре гуфта барои рости ҳамун маҳфил ғавғову зиёдтии гапҳои зиёдтӣ нашава гуфта ки чун микрофон аз байн рафт, ҳам хеле суханои хуб мегуфтанд. воқеан бе микрофон хондани хонанда мушкилиҳо эҷод мекунад баъзе маврид ки одамои кам мешунаванд ё ҳамон авҷҳое ки мехоҳӣ расондан воқеан шояд натавонӣ расонда ва ҳамун завқу нерӯе ки аз балангувак мегирӣ, чӣ хел ба ҳамун садои худут яъне аз балангувак мегирӣ, шояд нагирӣ. аммо устод шайх Абдулбосит воқеан ба балангувак такя намекарданд, чун садои бисёр қавӣ ва бисёр роҳи нафасшонам барои хондани чандин ояҳое ки ба ҳам часпида ҳастанду тӯлонӣ ҳастанд кифоягӣ мекард. ва шахсан андешаи ман дар рости балангувак ҳамин аст ки будани балангувак дар маҳфилу маросимҳо барои хонанда бисёр бисёр як кӯмаки олӣ мерасонад. дертар хаста мешавад, як хасташавӣ намегузорад, ду ва ҳамон овозе ки воқеан мехоҳӣ расондан ба тариқи балангувак ба дигарҳо ҳам ҳамон ҷои нозикҳоро мерасонӣ. мо тарафдори ба балангувак хондан ё ба балангувак суҳбат кардан ҳастем, чӣ дар маҳфилу маросимҳои азогиву азодорӣ, чӣ дар маҳфилу маросимҳои тӯю хурсандӣ. вақте аз қори Абдулбосит дар мавриди савташ аз ӯ суол мекунанд, мегӯяд ки ман шунидани савту овози худамро дӯст медорам, ба хотири он ки баъзе мушкилоте ки дар ҳангоми қироат ё ҳангоми овоз дар ман эҷод мешавад, ман онҳоро метавонам ба тариқи шунидани садои хеш ислоҳ кунам. шумо ҳамчун қори дар ин маврид чӣ гуфтанӣ доред? албатта гӯш мекунӣ ва ҷое ки ҷоҳое ҳаст ки барои ислоҳ талаботи ислоҳӣ металабад, пай ислоҳ кардани ҳамун кор мекунӣ. ҳеҷ кас дар дунё бекамбудӣ намешавад ва ҳатто чуноне гуфтем ки устод Абдулбосит дар талаффузи ҳуруфи бисёр душвор аз ҷумла ҳарфи зод ки имрӯз ҳарфи зода мардуми англис ҳарфи ба монанди д талаффуз мекунанд. фарз кардем агар намози зуҳо бошад ба англиси дуҳо мехонанд, зеро талаффузи ҳама ҳарфа наметавонанд. ва ман ҳам бар ҳамон андешаам ки овозма гӯш кунам ва ҷое ки ҳарфи нодуруст талаффуз шуд ё кашиши кӯтоҳ шуд ё кашиши тӯлонӣ шуд, дуюмбора онро ислоҳ кунам ва ширинӣ ҳамон овоза гӯш кардан мехоҳам. дуруст аст ҳама барои ислоҳи ҳамон ҷоҳои ноқису нуқсони садои худ гӯш кардани овози худша майл дорад. нест одаме ки гӯя ман овози худма гӯш кардан намехоҳам. хосатан овоз агар хуш бошад, новоста аз худат ҳаст, аз касе ҳаст, гӯш карданаш. иҷа як муҳима мехостум дарк кардан ки вақте мехоҳем овози худмона гӯш кунем, мақсад ҳамин бошад ки барои ислоҳ гӯш кунем, барои ислоҳ гӯш кунем ва
ҳадаф ҳамин боша ки барои такмил додани ҷоҳое бигем ки воқеан ба қалби шунаванда муассир таъсирбахш аст, барои ҳамин боша ки боз ҳамун ҷои шираву шарбати овозе ки мо метонистем ба ҳамун андоза тиловат кунем ё бихонем, ҳамунҷоро такмил додан, барои такмил додан ҳадаф аввал ҳамин боша ки барои ислоҳ кардан боша ва садои худмонро ма албатта гӯш мекунем. ҳадафу мақсад барои гӯш кардан на танҳо ҳаловати ҳамун рӯҳӣ бурдан, балки паи ислоҳ кардани нуқсони ҳамон. хуб, охирун суоли ман мешавад қориҷон, дар масъалаи тақлид ва мактаб, хуб шумо муқаллид ҳастед ё мактаби хоси худро дарёфтед, асос гузоштед? дар ин бора чӣ гуфтанӣ аст? албатта мо муқаллид ҳастем, ҳамаон муқаллид ҳастем. барои мактаби махсуси худро пайдо кардану ёфтан бисёр заҳматҳову бисёр чизҳоро пушти сар мегузорӣ ва муқаллид ҳастем. зиёдтар агар шумо дар усулу услуби хондани мо аҳамият дода бошем, ман зиёдтар кӯшиш мекунам аз мактаби ана ҳамон Бухорои шариф ки нолаҳову шираҳои бисёр ба мардуми мо воронар мутаассир аст, аз ҳамон зиёдтар истифода барам. чун дар миёни хонандаҳои Қуръон зиёдтар аҳамиятин аз ҳама бонуфузтарин ва аз ҳама бигем пуршиортарин мардуми Миср ҳастанд. чун устод Абдулбосит худо раҳматшон кунад мисрӣ буданд, Мишари Рошид мисрӣ буданд ва Миншови гузаштаҳо мисрӣ буданд. аксарияти он нафарое ки мо номбар мекунем мардуми Миср буданд. барои чӣ? ба хотире ки мактаби махсуси қуръонхонӣ ё донишгоҳу университетҳои байналмилалӣ ки махсус барои Қуръон таъсис додагӣ ҳастанд дар Миср буданд. ва чун замоне ки Бухорои шариф буд, Бухорои шариф то ҳамун замоне ки Бухорои шариф буд, мактаби махсуси худро устозот дар оҷа гузошта буданд ва боқимондаи ҳамун сабту услуби ки дар Мовороннаҳр мехонанд ва барои мо ширин менамояд, ҳамун боқимонда ё ки ҷараёни мактаби хоси Бухорои шариф аст. яъне имрӯз дар ҷомеа ду ҷараёни бисёр калон, яке мактаби ҳамун Миср ва усулу услуби ҳамун Миср ва дигаре мактаби ҳамун Бухоро ва усулу услуби Бухоро ки мардуми Самарқанду Бухорову Тоҷикистону Эрону баъзе минтақаи мусалмоннишини Ҳиндустону Покистон аз ҳамин мактаби Бухоро ва аз ҳамин сабту усулу услуби Бухоро истифода мебаранд. аммо чун дар моҳо ҳам ҳастанд, чун мардуме ки рафтан Миср хондан омадан, баъзе устозову баъзе нафарое ки имрӯз дар донишгоҳҳо дарс метиҳанд, Қуръон дарс метиҳанд, Миср хондагӣ ҳастанд, мисол дар онҷа таълими илм гирифтагианд, ба ҳамун ҷараён ва ба ҳамун матн имрӯз дар ҳамун донишгоҳҳо дарс метиҳанд. мо зиёдтар кӯшиш кунем, чун барномаи шумо махсуси устод Абдулбосит аст, ман намехостам аз доираи ҳамин мавзӯъ берун суҳбат кунам. мо имрӯз бояд кӯшиш дошта бошем ки дар таҳкурсӣ ё дар ибтидои ҳамун дарсе ки барои насли баъдӣ наметиҳем аз Қуръону аз мегем тиловати Қуръон, кӯшиш кунем саҳмгузор бар ин бошем ки бар ҳамун мактаби Бухорои шариф ва бар ҳамун бисёртар такя кунем. зеро дар мусоҳибаҳои шумо ки шумо дар Ҳиндустон барои мо пешкаш мекардем, мо тамошо мекардем, чуноне ки яке аз мавзеъҳоу минтақаҳои таърихӣ ки воқеан мардуми тоҷик рафтан сохтанд ки ба номи Тоҷмаҳал бисёр машҳур аст. ман аз мусоҳибаҳои шумо рости фаҳмида будам, мехостам имрӯз Кришнамаҳал кунанд ё ки дигар чизҳое ки ба миллати мо рабт дорад, мехоҳам ба дигаро нисбат диҳанд. аз ҷумла тиловати Қуръонам имрӯз агар мо соҳибӣ накунем ҳамун мактаби Бухоро ё ҳамун усулу услубу матни Бухорои шарифа агар мо соҳибӣ накунем, бо як мардами бегона мегирад соҳибӣ мекунам. да бошед, саломат бошед. мо умед дорем ки бинандаи мо аз ин мусоҳибаи мо бардошти хубоне ки дошта бошад. ташаккури зиёд.